27 декабри соли 2018 раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ҳамчун нишони пуштибонии сиёсати иҷтимоии асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо пайғоми солинавии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ба муассисаи давлатии хонаи кӯдакони синни то мактабӣ рақами 1 шаҳри Душанбе ташриф оварда аз фаъолияти муассиса ва вазъи таълимгирандагони он аз наздик шинос шуданд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ шахсан ба ҳар як нафар тарбиятгирандагони ин даргоҳи таълимӣ тӯҳфаҳои солинавиро ки аз сару либоси нави зимистона, бозичаҳои гуногун ва шириниҳо иборат буд, тақдим карда, онҳоро бо фарорасии соли нави мелодии 2019 муборакбод гуфтанд. дар ин рӯз ҳамчунин аз номи раиси шаҳри Душанбе барои ин дуструякон зиёфати солинавӣ ороста шуд. лозим ба таъкид аст ки муассисаи давлатии хонаи кӯдакони синни то мактабии рақами 1 шаҳри Душанбе аз соли 1967 ин ҷониб фаъолият дошта аз ду ошёна иборат мебошад ва барои 120 нафар пешбинӣ гардидааст. феълан бошад дар ин муассиса 69 нафар кӯдакони аз синни 4 то 7 сола бо шумули 22 нафар духтар ва 47 нафар писарони ятими кул ва нимаятимон, инчунин фарзандон аз оилаҳои ниёзманд, афроди бепарастор, фарзандони волидайнашон гирифтор ба бемориҳои рӯҳӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. айни ҳол таълиму тарбия дар муассиса дар 7 гурӯҳ, 2 гурӯҳи махсус гардонидашуда барои кӯдакони аз ҷиҳати ақлонию равонӣ қафомонда ва 5 гурӯҳи муқаррарӣ ба роҳ монда шудааст. кӯдакон таҳти парастории 28 нафар омӯзгорону мураббияҳои соҳибтахассус таълим мегиранд. муассисаи давлатии хонаи кӯдакони синни то мактабии рақами 1 шаҳри Душанбе дар доираи таваҷҷӯҳи хоси роҳбари давлат ва маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе соли равон пурра таъмиру навсозӣ гардида намои беруна ва дохили он рангубор шудааст. васоили таълимӣ ва истироҳатии кӯдакон пурра таъмин буда шароити хуби таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст. барои кӯдакон ҳамаи шароити зарурӣ имрӯз муҳайё гардидааст. мо низ коллективи кормандони хонаи кӯдакон дар навбати худ кӯшиш менамоем ки ҷавобан ба ҳамаи ғамхориҳои давлату ҳукумат насли солиму ватандӯстро таълиму тарбия намоем, то ки дар оянда номбардор ва ояндасози Тоҷикистони азизи мо бошанд. зимни бозиду шиносоӣ аз фаъолияти муассисаи давлатии хонаи кӯдакони синни то мактабии рақами 1 шаҳри Душанбе раиси шаҳр ба масъулини дахлдори соҳа дастур доданд ки барои боз ҳам беҳтар намудани шароити таълиму тарбия дар ин ва ба ин монанд муассисаҳои таълимӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда тадбирҳои заруриро роҳандозӣ кунанд, то ки кӯдакону наврасони бесаробон худро танҳо эҳсос накарда дар паноҳи давлату ҳукумат фарзандони ба ватану миллат содиқ ба воя расанд. роҳбарияти шаҳри Душанбе таъкид доштанд ки афроди бесарпаноҳу ниёзманд ҳамеша таҳти ҳимояту ғамхории давлат қарор дошта сарфи назар аз иду ҷашнҳо аз кӯмакҳои моддию маънавӣ дар канор намемонанд. аз ҷумла танҳо дар соли 2018 аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе барои хӯрокаи тарбиятгирандагони муассисаи номбурда тақрибан 400 000 сомонӣ ҷудо карда шудааст. дар арафаи соли нави 2019 инчунин таълимгирандагони дигар муассисаҳое ки самти фаъолияташон ба нигоҳубини ятимону бепарасторон нигаронида шудаанд аз кӯмакҳои раиси шаҳри Душанбе бархурдор шуданд.